Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ҳамватанони азиз, падарону модарони азизи ман, бисёриҳо дар ман хафа шидем. Узр, пешакӣ узр, ки шумо маро нодуруст фаҳмидед. Баъзеҳо дар Ислоҳ ТВ моро тамошо кардианд, ки ка гуфто мо дар наҳзатиҳо мақсад саҳми худмонро мезгаронем. Мо ба он хотире нагуфтем, ки саҳми худмонро мезгаронем, ки шумо пешравӣ кунед, худтонро таъриф кунед. Мо барои хотири гуфтагием, ки мақсад дар соли 92 чӣ қадар мардума таҷовуз кардем, чӣ қадар мардума куштем, чӣ қадар мардума зиндон кардем, чӣ қадар ҳаққи мардума хӯрдем, чӣ қадар мардума бехонаву дай дар кардем, чӣ қадар мардума гиреза кардем. Ман ба ҳамин наҳзатиҳои ҳаромсифат ман ҳамеро гуфтанӣ будам. Як записи Муҳиддин Кабириро мебинем, ки чӣ хел як модари тоҷика, чӣ хел як хоҳари тоҷика далелеш қати гап мезанем, факти далелеш қати гап мезанем, ки чӣ хел мақсад таҷовуз кардаги. Ба аэропорт рафтану ба мара занг мезанӣ? Ба кай занг занам? Баъди самолёт парида? Дирӯзтана гуфтам, ки мара бибин. Нафаҳмидам. Дирӯзтана гуфтам, ки мара бибин. Гуфти, ки мара бибин. Дина гуфта будӣ. Бега. Баъд надидӣ. Не, надидем. Барои чӣ? Барои чӣ медидам? Ту чӣ кор кардӣ, ки ман бояд туро бибинам имрӯз? Аку агар осмон ситораам ёфт овардӣ, ки рӯз наметонистем дида аниқ, лекин агар агар тасаввур кунем, ки имрӯз бекор мешудем, то бегарам ҳамиҷа мебудем, вақт медоштем, барои чӣ кор бибинем? Барои ин корои хубе, ки динаву дигар рӯзо кардӣ, барои ҳамон? Гӯш ки, одаме ки занг зада шудам, ҳамирам ба Худо қасам, барое ки ҳамин чанд муддате ки нестем, бо ҳама хайр маъриф мегӯм, ба як фикри хуб бурам, вагарна хеле коре накарда, ки асло ман занг бизанам, бо миннат кунем, ки чиро пеш рафтан мада занг бизанам. Ҳичи зангам назан, ҳичи дар фикри хубам накун. Бисёр даъвот барои бад нагӣ. Э, падар лаънати мочахар, аки бо шарм вайрон кардӣ, бар падарат лаънат, қанчиқи бубин лаънатӣ. Охи ҳамин корое ки худат мекунӣ, як бор пеши назарат биёд, бар падарои ту лаънат. Аки бо даъвош ҳам хеле, ки бояд ҳамин саҳар аки ҳамаи корамони ин падарлаънати бугина бояд ман бубинам, аки бо ҳамун боз дар димоғам барам. Бар падарот лаънат, ҳаром. Басар ка пеш рафтан гирифт як доза, бар падари ту лаънат, қанчиқи падар лаънати гадои, ҳама чизо мефурӯхтагӣ, бар падарот лаънат. Инсони паст ҳама паст пастӣ дорад, ки тои дараҷаро не. Падар лаънат, намедонӣ чӣ кор кунӣ, гоҳ хитаисо мезанӣ, гоҳ Ранги ту мазҳаб ма нафурӯхтам, ранги ту дил ма нафурӯхтам. Амният мара салом мекунад, рӯта сиёҳ мекунӣ, падарлаънат, садқаам амниятӣ шавӣ. Баъд қатити гап мезанӣ, телефони мара гӯш мекунад, телефони мара хел мекунад. Падар лаънат, телефони тура ки амният гӯш кунад, ҳама хел гап мезанӣ. Фикр кардӣ мекунам, ҳичи дар бораи ман фикри хуб накун. Бира, бира, дар бораи ман ҳичи фикр накун, ҳичи интари одам вуҷуд ҳаст. Ман барои туҳмат мекунам, бизана ҳамо амниятиё дар иҷа. Бира, адвокатӣ нака барои амниятиёра. Бира, бира, кишти ҳаму Ҷамиларо ором ку. Лаънатӣ, рӯта сиёҳ мекунӣ, мара амният гӯш мекунад телефонҳо ма гуфта. Ай, ту падарлаънат, корое мекунӣ, ки ақлш намегирад. Бон аму амният бидона, ки ба ивази аму гапҳо ту чӣ подош мегирӣ. Ҳеҷ подош намегирам ман. Бидона, вай медона, ки ҳамаи гапи гандаву гапи вай аз тарафи ту сар мешавад. Ӯро барвақт уно анализ кардагӣ медонам ва медонам, ки ҳамаи барномаҳои там дар бораи ман фикр накам. Фикр ка, ки бидон, ки ҳамтари одам мурдагӣ ай. Бира, хушрӯ, бира, ай Покистон сум металбӣ, ай Туркия намедонам мерай, кишхана мекунӣ, пул меёрӣ. Бира, кардан бугӣ, бидон, ки ҳамтари одами қанчиқи бугин мурдагӣ, дига дар вуҷуди ту нест. Ҳамин қадаре ки беэҳтиромӣ мекардӣ, ҳам қадар нописандӣ мекардӣ, дар тай керита бошум, дар тай кери бо 45 000 нафар. Бира ту. Ту пар мурдан надорӣ, ганда мурдан надорад. Бошад, барои тура мурдагӣ. Ту мурдан надорӣ ҳеҷ вақт. Ту рӯта сиёҳ мекунӣ, ту ба айдури ҳамин муср мехезӣ, инами муср мешавӣ, бо айдури муср зинда мешавӣ. Оз ҳамин пулу дар кор шава ку, як чи дар кор шава, ранги оз ҳамин бега иҷои та хунук карданӣ будӣ, мара пеша рафтан будин, гуфта ку. Ту паналат на нангу номус дорӣ, на обрӯ дорӣ, на ҳайсият дорӣ, ҳечи надорӣ. Бо вуҷуди ҳамин бо даъвот ҳамин қазия дорӣ, ки Хуб мекунам. Ман бояд ҳастади азида даъвои зиёд медоштам, вале мани аблаҳи ахмақи аром инами ба намун 10 фоизи керита ман чӣ мекардам? Ором мечиштам. Бира ҳам 10% бира дар даҳани Ҷамила бизан. Аммо андозае ки дар даҳани ман мезадӣ, бира дар даҳани Ҷамила бизан, бира дар даҳани очат бизанаш, бира дар даҳани духтарат бизан, келинат бизан. Ҳанамхел ту омадани маро бигардани маҳвол кардӣ. Бошад, мегардам. Бошад, бира гадое ки пул битар доллар диздӣ ки биги биё барои шикам бидами Маҳмудҷона. Ман ҳар кореам кунам бояд камтар ба маънитар мекунам, ранги туре. Ина ба маъни, ина ба хуб мекунам, не дом бирайолада даъвата мекунам, мебарам, хубам мекунам. Ту кардӣ, ту дастгирим кардӣ абур. Дар тай кер будум, чӣ дастгирӣ кардӣ? Миллион миллионо овардӣ, Зафари Суфира додӣ, дар киси ки Олга пур кардиву дар киси дигаву дига ёрдам кардӣ? Дом бирайолада хуб мекунам.